салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзҳои мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромана хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар экран мешавад. мо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумма. ташаккури зиёд барои дастгиритон дӯстони азиз. рафтем наворо тамошо мекунем. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, тарафи молбозори нав. 7 сочиқ замин дорои временка байня оғил мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет дар наздикиш канали калон мебошад. ҳуҷҷатош ҳамаш созанд. хона дар ҷои нағз мебошад. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамашон ватсап доранд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи данғара, деҳаи лолазор. 8 сочиқ замин, 3 дар хона бо калидор, битонаш рехтагӣ тайёр мебошад ва боз дорои 2 хонаи временка коробка мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. битони гирди ҳавлин рехтагӣ тайёр мебошад. об свет ҳуҷҷат дорад. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар сентри Колхозобод, Ҷалолиддини Балх. сехонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷат дорад. 200 метр аз бозор дур мебошад. дар наздикии хона мактаби 1 ва 2 ва мактаби 9 мебошад. ремонти хона беҳтарин мебошад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи восе, кӯчаи Держини нав. 5 сочиқ замин, битони 4 дар хона бо калидор, кухни, баня, дар дохилаш рехтагӣ тайёр мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. бо сементблок то бозора 1 сомона роҳ мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамашон ватсап доранд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. аллоҳ ҳар як кадоми шуморо нигаҳбон бошад. боқӣ дар амони худо бошед.